салом алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр боша. Як магазин ҳасте дар Тақсим, Истанбулда, марказда, яъни коргар дар кор шунай. Ин магазин попшои занакона ва мардона мефурӯшад. Касое ки иҷа кор мехоҳанд бикунанд, ойликаш ай 7000 сар мешавад то ба 8000. Илова бар и чӣ мегирӣ, комиссия мегирӣ, ай ҳаққи фурӯшуд. Ҳар чанд қадар ки оптове ки фурӯхтӣ ҳамон қадар фоиз дар болош мемонану давохир метиҳанд ва маош иҷа ҳафтаина, ҳар ҳафта маошта пардохт мекунанд. Барои тамос ба ин рақамо метавонӣ ки занг занӣ. Дар як ширкат бухгалтер дар корай. Ин ширкат дар Эсенюрт қарор дорад. Бояд ин шахсе ки бухгалтерай забони туркӣ ра қати англисӣ хуб бидона ва на камтар ай 2 сол дар бухгалтериягӣ кор карда бошад. Соатҳои кори ай соати 9 саҳар сар мешавад то соати 6 бегара. Рӯзои шанбе ним рӯза кор ҳастай, рӯзои якшанбе ҷавобай. Барои касое ки мехоҳанд ки дар ин кор худшона пешниҳод кунанд, ба ин рақамҳо метавонанд ки дар WhatsApp тамос бигиранд. Дар як клиникае ки барои зебо кардани мардум кору фаъолият мекунад, эҳтиёҷ ба секретарка доранд. Секретарка соатҳои кориш 9 соатай. Бояд забони туркия хуб гап задаву нависонда битонад ва маошаш 7500 дар моҳ. Барои тамос метавонед ки ба ин рақамҳо занг бизанед ва суҳбат кунед. Як корхонаи бор мебара ва бор медрора дар Туркия, коригар дар коршунай. Дар ин корхона дар мантиқаи Башакшаҳир қарор дорад. Касое ки мехоҳанд ки дар ин корхона кор кунанд, метавонанд ки ба ин рақамҳо занг зада ва пурсон шаванд. Маълуме ки маоши камтарин 5500 дар Туркия. Як текстил дар Бағҷилар ҳасте ки эҳтиёҷ ба коргар доранд. Коргаре ки тамоман кора натавонад, ӯ худшон нишонаш метаҳанд. маошаш ай 5500 сар мешавад. Касое ки дар қариби Бағҷиларанд ё ки мехоҳанд дар Бағҷилар кор бикунанд, метавонанд ки ба ин рақамҳо занг зада ва суҳбат кунанд. Боқӣ дар амони худо бошед. Салому алейкум.